бомж, полис, боғбон, мусафиди камбағал ба чӣ корҳои даст наздан иштирои футбол, барои чӣ онҳо ин корро мекунанд? Аз ҳама пранкҳои шавқоваро ман дар ин видео гап мезанам. пеш аз сар кардан мехоҳам ба хотир расонам ки ин видео бо ёрии AdinXBet сохта шудааст. дӯстони мо аз AdinXBet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. дар он регистратсия кунед ва соҳиби бонус шавед. ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. даромади гап бонусҳо: бо промокоди TouchFoot AdinXBet барои подписчикони канали Фут бародарон бонус медиҳанд то 6500 рубл. имкониятро аз даст надиҳед. соли 2015 Криштиану Роналдо бо Rock Life Loud шартномаи рекламӣ баст. бренд ролики вирусӣ бароварда ва ба Роналдо пешниҳод кард ки нақши асосиро бозӣ кунад. дар муддати чанд соат панҷкарота соҳиби туби тиллоӣ нақши шахси бехонаро бозӣ кард. прическаи Роналдоро иваз карданд, чеҳраашро дигаргун, риш часпонданд, шикам монданд ва ба ӯ туп дода ба берун рой карданд. аввалан ба ӯ ҳеҷ кас эътибор надод, лекин баъдан ҳамаи чиз иваз шуд вақте ки бо ӯ як кӯдак бозӣ кард. вақте ки Роналдо риши худро гирифт, на танҳо кӯдак ҳайрон монд, балки ҳеҷ кас боварӣ надошт ки дар центри Мадрид якчанд соат Роналдо бозӣ дошт. анамин тавр пранки монандӣ дар Испания соли 2014 бозингарони тим гузарондам. дар доираи иҷтимоии ширкати Федератсияи футболӣ Андрес Иньеста повар шуд, Пепе Рейна омӯзгори Садик, Санти Казорло боғбон ва Хаби Алонсо бошад ёрдамдеҳи пиронсолон. зимнан ҳамкорони нав ситораҳои футболро зуд нашинохтанд. варзишгарон дар ҳақиқатан ба худашон монандӣ надоштанд ва аз кори худ хуб баромаданд. картошка тоза карданд, бо кӯдакон бозӣ карданд ва ба мусафидон ёрӣ расонданд. бисёри пранкҳо бо иштироки ситораҳо аз тарафи ширкатҳои рекламӣ ё ин ки аз тарафи саҳмияи иҷтимоӣ гирифта мешавад. соли 2017 футболбозони Бавария Фрэнк Рибери, Давид Алаба ва Рафиня дар аксияи ҷавононро ба футбол даъват кардан иштирок намуданд. бозигарони дастаи Мюнхенӣ худро иваз карда, либосҳои оддӣ пӯшида ба берун баромаданд ва бо ҷавонон футбол бозӣ карданд. аввалан бозингарон бозии худро нишон надоданд ва вақте ки бо қувваи худ бозиро сар карданд, тӯбро аз онҳо гирифтан номумкин буд. ман шуморо намедонам дӯстон, лекин намефаҳмам ки чӣ хел донишҷӯён Фрэнк Рибериро нашинохтанд. дар ҳисоби легендаи Бразилия ва Барселона Ривалдо як пранки дигар ҳаст. 2 сол пеш ӯ бо шакли гримӣ бо бозингарони непрофессионалӣ дар майдони машқкунии Барселона бозӣ гузаронд ва бале, ӯ дар майдон яке аз бозингарони беҳтарин буд. ҳеҷ кас намефаҳмид ки аст ин мард ва барои чӣ ӯ ин қадар зур бозӣ мекунад, аммо вақте ки Ривалдо грими худро гирифт, ҳамаи чиз маълум шуд. ин пранкро бо бозингари ҷодугар Роналдиньо ба анҷом мерасонем. ӯ на танҳо 8 футболкаи дастаҳоро ба худ пӯшондааст, балки боз формаи полисӣ пӯшидааст. ман фикр мекунам ки Роналдиньоро нашинохтан ин гуноҳ аст, барои он ки танҳо ӯ ин хел табассум мекунад ва ин пеш аз сар кардани бозӣ буд. дӯстон, ба ҳамин тамом. классмон, комментариямон, обуна шав ва дигар видеоҳои Фут бародаронро тамошо кун. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.